эмомалӣ раҳмон ва владимир Путин президентҳои Тоҷикистону Русия рӯзи 23 апрел дар бораи дар ояндаи наздик гузарондани амнистияи муҳоҷиратӣ ва зиёд кардани теъдоди парвозҳо миёни ду кишвар телефонӣ суҳбат карданд. дафтари матбуоти раёсати ҷумҳури Тоҷикистон иттилоъ дод, ки дар гуфтугӯи президентҳои ду кишвар ҳамчунин масъалаи бозгашти донишҷӯёни тоҷик ба донишгоҳҳои Русия матраҳ шудааст. раиси ҷумҳури Тоҷикистон дар ин тамоси телефонӣ ҳамзамон хостори ҳамкории ҷониби Русия бахусус дар мубориза бо пандемияи ҳамагири COVID-19 шудааст. тамоси телефонии эмомалӣ раҳмон ва Владимир Путин дар ҳоле сурат мегирад, ки Александр Горовой, муовини вазири корҳои дохилии Русия, рӯзи 16 апрел аз намояндагони кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил хост масъалаи будубоши ғайриқонунии муҳоҷиронашонро дар ин кишвар ҳал кунанд. ба қавли мақомоти Русия, феълан дар ҳудуди ин кишвар 247 000 муҳоҷири тоҷик ғайриқонунӣ будубош доранд. бинобар пандемия, парвози маъмулӣ миёни ду кишвар қатъ шуд ва бисёр хонаводаҳоро аз назари моливу иқтисодӣ дар ҳолати ноговор гузошт. аз саргирии парвозҳо аз оғози моҳи апрели имсол дар самти Тоҷикистону Русия ҳамоно бо шумори маҳдуд сурат мегирад ва билетҳо то тобистони имсол фурӯхта шуданд. баста будани марзҳо дар як соли ахир ҳамчунин боиси банд мондани он донишҷӯёни тоҷик шуд, ки дар донишгоҳҳои Русия таҳсил мекунанд. тӯли як соли охир донишҷӯёни тоҷик маҷбур буданд онлайн таҳсили худро дар донишгоҳҳои Русия идома бидиҳанд. дар ин муддат бархе аз донишгоҳҳои Русия таҳдид карданд, ки агар донишҷӯён дар дарсҳо ҳузурӣ иштирок накунанд, ихроҷ мешаванд. ин буд, ки донишҷӯёни тоҷик дар назди вазорати корҳои хориҷӣ ва сафорати Русия дар Душанбе таҷаммӯъ намуда хостори ҳалли мушкилашон шуда буданд. Русия мизбони садҳо ҳазор муҳоҷири тоҷик аст ва маблағи фиристодаи онҳо барои иқтисоди Тоҷикистон муҳим хонда мешавад. соли 2019 муҳоҷирони корӣ аз Русия ба Тоҷикистон $2.5 миллиард фиристода буданд, ки тақрибан ба 30% маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ дар Тоҷикистон баробар буд. бонки миллии Тоҷикистон чанд сол боз маблағи фиристодаи муҳоҷиронро пурра ифшо намекунад. дар нишасти охири хабари ин ниҳод гуфта шуд, андозаи пулҳои интиқоли муҳоҷирон дар соли 2020 бинобар пандемия беш аз 6% коҳиш ёфтааст.